мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе ки 26 апрел дар майдони тенниси назди варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ баргузор шуд, бо пирӯзии паҳлавонони Тоҷикистон, Узбекистон ва Русия хотима ёфт. Дар мусобиқаи мазкур ки бори шашум аст сурат гирифт, беш аз 100 варзишгар аз 25 кишвар дар вазнҳои 65, 78, 95 ва ҷамъи 95 килограмм байни мардон ва дар вазни то 70 кило миёни занон рақобат карданд. дар ин чорабинӣ таҷрибаи камтар қариб ки надошт варзишгаро бигем. Ҳама варзишгарони пуртаҷриба дар инҷо сафарбар карда шуданд ва дастаи ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамсояи кишвари мо бо ҳайати ду дастаи пурқувват ба инҷо сафарбар карда шуда буд ва дастаи Федератсияи Россия ҳам бо ҳайати ду дастаи мукаммал ба инҷо сафарбар шуд ва дастаи ҷумҳурии Исломии Эрон ҳам бо ду даста дар ин мусобиқа сафарбар шуд ва инҳо ҳам варзишгарони беҳтарини гӯштингирии худашонро дар инҷо сафарбар карданд ки имрӯз ин кишварҳое ки ман номбар кардам варзишгарошон дар вохирии ниҳоӣ ва нимниҳоӣ бо варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз қарор доранд. аз се бонуе ки Тоҷикистонро дар мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе намояндагӣ мекарданд, танҳо ба Шоҳида Қаландарова муяссар гашт соҳиби медали биринҷӣ гардад. Миёни духтарон рақобатҳо танҳо дар вазни то 70 килограмм ҷараён гирифт ки Алена Прокопенко аз Русия соҳиби медали тилло шуд. Рақибаш дар финал Гандбол Гантесетсек аз Муғулистон аз сабқат даст кашид. Дуюмин медали биринҷиро намояндаи Қирғизистон моли худ кард. финали вазни 65 килограмм тоҷикона буд. Суҳроб Боқиев ва Муллораҷаб Халифаев бо ҳам нерӯсанҷӣ намуданду Суҳроб тавонист дар ин мубориза пирӯз гардад. Сарвар Абдушукуров ва Муслимбек Каримов медалҳои биринҷиро дар ин вазн аз они худ намуданд. Бояд гуфт ғолиб ва ҳамаи гирандагони мақомҳои ифтихории ин вазн намояндагони кишвари мо буданд. این مسابقه در وزن البته با قهرمان جهانی آسان است خوازمایی کردن. خیلی شاهد آن گشتید که من غالب آمدم. میخواهم منتداری خود را اولا و پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان، بعدا با رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برسانم که برای ما ورزشگران چنین مسابقه ها، چنین چمپیونات ها برای ما میگذرانند و منتداری خود را به اینها میرسانند. муҳаммад шариф наҷмиддинов дар финали вазни 78 килограмм бо умед эсанов аз ӯзбекистон даст ба гиребон гардид ва муҳаммад шариф тавонист медали тиллои ин мусобиқаро дар тоҷикистон боқӣ бимонад. паҳлавони дигари мо дар вазни мазкур Абубакр Боқиев медали биринҷиро ба гардан овехт. аввало миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе мерасонам ки барои мо варзишгаро чунин шароитҳо муҳайё карданд ки мо тавонем дар чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро парахшон намоем. чӣ гуна боз ҳам шумо шоҳид шудед ки бо яке аз варзишгарони беҳтарини Ӯзбекистон ки ба чандин варзишгарои тоҷик пирӯз омад, ман тавонистам ки яъне қасоси онҳоро ман аз ин гирам ва хушбахтона дуюмин маротиба аст ки ман ҷоми раиси шаҳрро садовори ҷои аввал мегардам. интизориҳои ҳаводорони бешумори гӯштини миллӣ дар вазни то 95 килограмм ки ба бозгашти Комроншоҳи Устопириён умедҳои зиёд доштанд, барбод рафт. Мавсуф дар даври сеюм шикаст хӯрд ва дар вазни зикршуда паҳлавонони мо ба ягон мақоми арзанда даст наёфтанду медали тиллоро варзишгари Ӯзбекистон Ҷонибек Казаков ва дигар мақомҳои арзандаро намояндагони Русия, Гурҷистон ва Эрон аз они худ карданд.
чанде пеш дар чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ Шакармамад Мирмамадов аз паҳлавони номошнои дигари ин ришта Шарифҷон Назриев дар финал шикаст хӯрда буд. Аммо дар ин мусобиқа Шакармамад мисле ки қасдашро ситониду дар даври нимниҳоӣ Шарифро шикаст дода ба финал баромад. дар даври ниҳоӣ вазни ҷамъи 95 килограмм Мирмамадов дар муборизаи бисёр ҷолиб Шерали Ҷураев ки зери парчами Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ баромад мекунад зафар ёфт ва дар вазни зикршуда Шарифҷон Назриев соҳиби медали биринҷӣ шуд. ёдовар мешавем ки маблағи умумии ҷоизаи молии мусобиқа $110,000 амрикоиро ташкил медод. барои ҷои аввал 10,000, барои ҷои дуюм 5 ва барои ҷои сеюм $2,500 амрикоӣ тақдим гардид. қобили зикр аст ки соли 2022 ба гӯштини миллии тоҷикии гӯштингирӣ мақоми байналмилалӣ дода шуд. ин мақом дар вазорати адлияи Швейтсария ба қайд гирифта шуда гӯштингирӣ соҳиби сертификати байналмилалӣ гардид. миннатдории худро ба раиси шаҳр муҳтарам Рустами Молӣ мерасонем ки ҳамхел мусобиқаро ташкил дода мо варзишгарон дар ин ҷо иштирок карда ва тавонистем ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро бардоштанд.